дӯстони азиз, пеш аз шурӯъ кардани видео ҳами камтарак видеои тиллоъор нуқраро нишон метавам. Барое ки ман рафтам хеле ба ман писанд омад, камтарак навор кардам. Инаёш арӯсӣ, инаи бологиёш барои занако буда. Ман учамда якта хуш карда гирифтам. Намехел дӯстони азиз. рӯз бахайр дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худосозем хубем. Чӣ хеле ки айноми мавзӯъ маълумай, моро срочно гав задан рафтестем. Чи ден раждени срочно рӯзи 20 очаҷоном ден раждени дорад, рӯзи зодрӯзашай, рӯзи мавлудшай бигем. Очаҷоном 50 сола мешавад ва нами туҳфаро гирифтем. ё тилло нестанд, нуқран ва якта духӣ, румол ва паладной материал бояд медухтум, лекин аз сабабе ки дарав гап задан мо нарафтестем. хоҳари арӯсакам меояд. Барои вай марам гуфта ки биё. баъд тайёр шидем. инҷа ҳозир маҳваши Фаризаро тайёр мекунам. Сония аллакай қитъякаш рафтагай. Акаи калониш гати Фаридун намера. Фаридун намера мега вай дарс хондеста иловаги чизе. барои ҳамон намера мо боша тайёр мешавем. ҳозир мерем. расидем бо нишон метиҳем тона. нои либоси маҳвашам нав харидем ша. куҷо меред? чида? барои кадоме? ина Фаризаро мешнасед ака? Принсесса шида. маҳваш я принсесса дига. тайёр шидем, занг мезанем таксиро, мерем ака. насиб боша. шодӣ гудакарови. дӯстони азиз, дар иҷа боша дар мошин шиштем, тарафи қишлоқ рафтестем. инҷа каме аямо қариби корвон дар расидем. хостам аввали корвон, саршави корвона ба шумоам навор карда нишон бутам. ва аз ҳаматон миннатдорам дӯстони азиз ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб ва хеле хуб менависед. аз ҳар яки шумо миннатдорам. намехел камтарак видео кардам ва мо ба ден раждени модарҷону мерем. чӣ хеле ки гуфтам, ози ден раждени нестаю, фақат ки барои хоҳарам омадагия. чӣ хеле ки гуфтам, хоҳарам меоя. баъд барои ҳамон мерем моам якҷоя пешакӣ ҷашн мегирем. намехел камтарак аз раҳо баҳри шумо дӯстони азиз. касе ки дураи ватана ёд мекунам ин раҳора, хонаҳои худшонро мешиносанд ҳаминҷа. намехел ва ба баъзе шахсон гуфтанем ки мо дӯстони азиз ба чӣ хотир мегем. ба хотире ки инҳо ҳамаш касоне ки ба мо обунанд дӯстони моанд, барои мо азиз аст. барои ҳавай мо бисёр дӯстони азиз мегем. барои чӣ мо ягон занҳо, ягон духтарҳо намегем. барои ки подписчикои мо бисёрш додарон монанд, ако монанд. ай ҳамин сабаб мо дӯстои азиз мегем, чунки дӯстои азизи моанд. чӣ хеле дохӣ? кӯиси нигоҳ кунед. гармида сӯхтед. ина дӯстои азиз омадем, дар кӯчамон расидем. ҳеҷ ки нест, чун ҳар вақта ки мо биёем айни обеда мерасем. ҳама хуб. ина Фариза, ина маҳваш. шодишона як чизсодиянӣ. чӣ хеле ки гуфтам, Фаридун наомад. Сония мумкин ози омадагӣ боша. хонаи амакишта, хонаи акашта буд. бози мумкин омада боша. мо ҳамина остастак мерем. ози ҳама омадагӣ ба фикрам. ай охирон мо мерасем фақатем. як рӯз пеш аз рафтанай бегаҳи кӯдако хеле гирия карданд. ҳамиёро камтар берун ба ҳавои тоза баровардем. намехел кӯдако шодӣ, бозӣ ва камтарак барои болида хотири шумо бо ҳамин Фариза рақати маҳваш гирифтум.
даиҷа якта Лимпопо ач хеле ки Лимпопо меган, батут меган, ҳамин наздики хона мондай. Бурдум шона каме бозӣ кардам, бо каме ҳамонҷа навор кардам баҳри шумо ки бибинед хай кӯдакотона ёд кардагед да ғарибӣ, хай кӯдакҳои моро бибинед, камтарак мумкин шод бишавед. Барои ҳамин камтарак бо ай ҳамо динанги видеоро мондум. Намо фариза боша ай ҳамо боло мефурӯя наметарса, и барои калонаам боша фариза некем наметарса, иҷа хеле кӯдакҳои калон медурӯянд, кӯдакҳои майдара уққабозӣ кунӣ намемонанд. Лекин фариза худча як бало када ҷо мекунад, маҳваш хай калонтаракай ченои маҳвашда зурай. Баъд фариза бисёр нами чида мебурӯя, дайнам танаи нами мечаспа боло мебурӯя. ози гирифтагимам хелеам часпидагӣ боша. инами хел дӯстони азиз, умедворам ки моро дастгирӣ мекунед, поделиться мекунед. ҳатман поделиться кунед. аз ҳар яки шумо миннатдор мешавам. инаме чӣ хеле ки гуфтам фаризаами боло мебурӯя. ва дар ҳаминҷа видеоро ба поён мерасонам. давоми видеоро интизор бишавед. бегаҳ апам меояд, бо камтарак бо видео мекунам, барои пагаҳам мепартам. дӯстои азиз, дастархон пастархонҳоро бо видео карда пага мепартам.